ассалому алайкум ҳамватанони азиз, ҳамдиёрони азиз, умедворам ки ҳама каса хубу бардам бошед. Канали фикри шумо ҳамеша дар фикри шумо ҳастем, шумо низ дар фикри мо бошед. ҳар яке мо дар фикри якдигар бошем, иншоаллоҳ обод мешавем. Дар фикри ободии як ҳамватан, ободии ватан, ин як пешравӣ аст иншоаллоҳ. бародари азиз, ман барои шумо тавсия метиҳам. Бародари азиз қадрдон Шовалӣ Шон. ин бародар дар соли 2017 бозо кор фаъолият дорад дар шаҳри Екатеринбург. Барои бародарои ҷавонам, мақсад бародарое ки синни 18 ба Россия омада истодаед. Ман худам 10 сол шуд дар Россия. дӯстои азиз, барои шумо бародарои азиз совет медодам ки барои хоҳароям юридический технический колледж бахшиш институт гуфтам. Колледж, баъде ки аз колледж таҷриба гирифтед, метавонед баъд институт ба дохил шавед. аз соли 2017 бозо Шовалӣ кор ва фаъолият дорад ва бародароя яксола прописка ва ҷои кор, мақсад студентои ҷои корам ёфта таъмин мекунад. Парикмахер, мӯи сарпаскунӣ. Бояд бовар кунед, хеле касби хуб аст. хеле ки шоир мегӯяд, то ҷаҳон буд аз сари одам фароз, кас набуд аз роҳи дониш бениёз. Мардумони бохират андар ҳар замон, роҳи донишро ба ҳар гуна забон. гирд карданду гиромӣ доштанд, то ба сан андар ҳаме биндоштанд. дониш андар дил чароғи равшан аст, ва аз ҳама бад бар тани ту ҷавшан аст. дониш, ин бародари азиз, як бранжалет аст. ба чи панияте гӯем фаҳмотар шавад, бранжалети одамизод аст. ҳунар беҳ аз мулки падар аст. беҳ аз мулки падар будани ҳунар дар он аст ки агар мо шумо ҳунар дошта бошем, асло хор намешавем. ҳунар дошта бошем, соҳиби хона, соҳиби мулк, соҳиби мошин мешавем. ҳунар ҳеҷ вақт моро хор намекунад. барои аввал ман барои додарон, барои хоҳарон як тавсия медодам ки ҳунар омӯзед. мо наомӯхтем, пушаймон ҳастем. хамо камтон мактаб хондем, мо мактаб хонем, мо ман ҳамин як телефона гирифта гап мезанем. инам як худохоҳ шукр мекунам ки мактаба хондем. рости гап, мо мактаба бо баҳои 4 و 5 тамом кардем. сеам доштем, дурӯғгӯӣ нашавад. ки мактаба хуб хондем. аммо хондагӣ камтон фоида дода истодааст. барои аввал барои хоҳаро, бародаро тавсия метиҳам ки техникум хонед, колледж равед. ҳамин бародарамо Шон Шовалӣ барои шумо кӯмак мерасонад. аз номи канали фикри шумо гӯед, ҳатман барои шумо скидка мекунад. бародар хеле инсони хуб аст. ва баъд бародари азиз, хизматрасонии канали фикри шумо дар шаҳри Екатеринбург кор дорем. авиакасса инчунин кор мекунад, 24 соат барои шумо тавсия медиҳем. ва баъдан бародари азиз, чӣ гуфтанӣ будам, прописка мемонем. дар хизмати шумо ҳастем иншоаллоҳ. занги шуморо интизор ҳастем. ассалому алайкум.